дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба исмоилзода Зиннатуллоҳ вазифаи нав доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вазорати энергетика ва барқи тоҷик тахироти кадрӣ гузаронинданд. ректори донишкадаи исломии тоҷикистон аз вазифа сабукдошт шуд. суҳбати президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо Падгузов. тоҷикистон бо як кишвари дигар парвозҳоро барқарор кард. футболбозони клуби Хуҷанд ба Туркия мераванд. барфу борон ва меғу шола ҳавои тоҷикистон рӯзҳои истироҳатӣ чӣ гуна мешавад? шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Миниса Тамоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи ҷобаҷогузории кадрҳо дар сохтору идораҳои давлатӣ ҳамчунин мудири Академияи вазорати ахбори оммаи тоҷикистонро низ барканор карданд. ба иттилои котиботи президенти мамлакат бо қарори роҳбари давлат Исмоилзода Зиннатуллоҳ Бурҳон аз вазифаи ишғолнамудаи худ барканор шуд. Исмоилзода Зиннатуллоҳ Бурҳон бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон озод карда шуд, таъид мешавад дар матни қарори президенти мамлакат. зимнан бо қарори роҳбари давлат Исмоилзода Зиннатуллоҳ мудири муассисаи давлатии телевизионии илм ва табиат таъин гардид. курсии Исмоилзодаро дар Академияи васоити ахбори оммаи Тоҷикистон Саъди Маҳдӣ аз худ кард. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Асомуддинзода Тоҷиддин Исломиддин аз вазифаи ректори донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нуъмон ибни Собит озод гардид. сабаби барканории ректори донишкада гуфта нашудааст. тибқи иттилои котиботи президенти мамлакат бо қарори дигари ҳукумат Зокирзода Нусратулло Мелик ректори донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нуъмон ибни Собит таъин карда шудааст. зимнан бо имзои як амр президент Комилион Файзалӣ Саъдуллоро бинобар сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини раиси муассисаи давлатии комиссияи олии аттестатсионии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод кард. ҳамчунин бо қарори дигари президенти ҷумҳурии тоҷикистон директори телевизиони нав илм ва табиат таъин шуд. ҳамин тавр тибқи қарори президенти мамлакат Пирназарзода Диловар Маҳмадназар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори агентии санитаризатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод гардида, ба ҷои ӯ Давлатзода Раҳмоншоҳ таъин шуд. ҳамчунин Исмоилзода Баҳром Мансур аз вазифаи директори муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болоёқати ҷумҳурии тоҷикистон озод шуд. ба ин вазифа Ғайратзода Лайло Диловар таъин гардид. зимнан Сафарзода Мансур Хоҷавалӣ муовини директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин шуд. дар вазорати энергетика ва захираҳои обӣ тағйироти кадрӣ сурат гирифт. ба иттилои котиботи президенти мамлакат санаи 5 март роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои чанд қарор дар ниҳоди мазкур ҷобаҷогузории кадрҳоро анҷом доданд. бо қарори президенти мамлакат Қурбонзода Абдулло аз вазифаи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи вазорати мазкур сабукдошт шуд. дар қарори президенти мамлакат сабаби аз вазифа рафтани Қурбонзода гузаштан ба кори дигар арзёбӣ мешавад. зимнан бо қарори дигари президенти ҷумҳурии тоҷикистон Убайдуллозода Холибхонҷон ба вазифаи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетика таъин шуд. Холибхонҷон қаблан муовини раиси ширкати барқи тоҷик буд ки бо қарори роҳбари давлат аз ин вазифа барканор гардид. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси раёсати Бонки Авроосиёи рушд Николай Падгузов мулоқот карданд. бино ба гузориши котиботи президенти мамлакат дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои густариши ҳамкории Тоҷикистон ва Бонки Авроосиёи рушд баррасӣ гардидааст. Тоҷикистон ба масъалаи рушди ҳамкории судманд бо Бонки Авроосиёи рушд аз ҷумла дар самти ҷалби сармоя ба бахшҳои афзалиятноки иқтисодиёт ҳавасманд аст, таъкид намуданд роҳбари давлат.
аз сатҳи ҳамкории дуҷониба ва иқдоми ҳукумати Русия оид ба татбиқи лоиҳаи сохтмону муҷаҳҳазгардонии 5 мактаб дар Тоҷикистон ки тавассути бунёди Авроосиёи устуворӣ ва рушд амалӣ мекардад изҳори қаноатмандӣ карда шуд. Мавриди зикр аст ки идоракунандаи фонди мазкур Бонки Авроосиё рушд мебошад. ҷонибҳо зимни мулоқот имкониятҳои ҳамкории пурсамар ва ҷалби сармояро барои рушди саноат аз ҷумла истихроҷу коркарди маъдан, саноати хӯрокворӣ ва сабук дар асоси коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологии тоза ва рақамикунонии иқтисодиёт табодули андеша карданд. Манбаъ афзудааст ки дар бахши энергетика иштироки бонк дар татбиқи лоиҳаҳои сохтмону таҷдиди нерӯгоҳҳои хурду бузург ва бунёди хатҳои интиқоли барқ зарур шуморида шуд. шурӯъ аз 5 марти соли 2021 тоҷикистониён имкони сафар намудан ба як давлати дигар тариқи ҳавопайморо дарёфт карданд. Гурҷистон марзи худро барои Тоҷикистон боз кард ва акнун тоҷикистониён бо пешниҳод кардани ташхиси манфии коронавирус метавонанд тариқи ҳавопаймо ба ин кишвар сафар кунанд, менависад сомонаи ҳукумати Гурҷистон. гуфта мешавад, ташхиси коронавирус 72 соат қабл аз парвоз самти Гурҷистон гирифта шавад ва натиҷаи он албатта бояд манфӣ бошад. Сарвазири Гурҷистон Иракли Гарибашвили фармон дод то рӯйхати кишварҳоеро васеъ кунад ки шаҳрвандонашон дар сурати доштани натиҷаи манфии санҷиши коронавирус ба ҷумҳурӣ биоянд. ба ин рӯйхат 4 давлати Осиёи марказӣ шомил шуданд. Ба ҳамин минвол равобити ҳавоӣ миёни Гурҷистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Туркманистон расман боз шуд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо футболбозони клуби Хуҷанд дидору мулоқот кард. Бино ба гузориши мақомоти вилояти суғд, раиси вилоят аснои мулоқот бо ҳайати даста гуфтааст ки роҳбарияти вилоят дар партави дастурҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди намудҳои варзиш аз ҷумла футбол таваҷҷӯҳи зарурӣ зоҳир намуда, клубҳои футболро мунтазам дастгирӣ менамоянд. дар ин росто бозингарони дастаи Хуҷанд бо мақсади баланд бардоштани маҳорату малака ва омодагӣ ба мавсими нави футбол, инчунин омӯзиши техникаҳои нави бозии футбол ба ҷумҳурии Туркия сафарбар карда мешаванд. Бозингарони Хуҷанд давоми 10 рӯз дар Туркия 3 бозии рафиқона анҷом дода барои иштирок дар чемпионатҳо омодагӣ мебинанд, омадааст дар хабарнома. таъкид гардид ки минбаъд дастаҳои футболи Эсхата ва Истиравша низ барои такмили маҳорат ва мубодилаи таҷриба ба кишварҳои дуру наздик фиристода мешаванд. раиси вилоят дар поёни мулоқот ба шахсони масъул ҷиҳати беҳтар намудани шароити бозингарон, омодагии ҳамаҷонибаи дастаҳои футбол дар Лигаи олӣ, рушди варзиш дар шаҳру навоҳӣ супоришҳои мушаххас додааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои истироҳат ҳавои боронӣ пешбинӣ шудааст. ба рӯзҳои 6 ва 7 март дар саросари кишвар борон ва жола меборад, хабар медиҳад оҷонсияи ҳавошиносии ҷумҳурӣ. рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар пойтахти Тоҷикистон ва ноҳияҳои атрофи он борон меборад. варзиши бод метавонад дар як сония то 10-15 метр расад. ҳарорати ҳаво шабона 6-8 дараҷа ва рӯзона то 14 дараҷа гарм шавад. ҳамзамон дар ноҳияҳои кӯҳи жола борида шамоли сахт аз имкон дур нест. бориш метавонад дар шакли барф бошад ва ҳарорат дар кӯҳҳо шабона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм ва рӯзона 6-11 дараҷа хунук мешавад. дар шаҳри Душанбе дар рӯзи модорон ҳаво абрӣ хоҳад шуд, аммо аксаран офтобӣ ва аз ҳама муҳимаш бориш намешавад. ҳарорати рӯзона тақрибан 17 дараҷа гарм мешавад ва дар ноҳияҳои тобеи марказ дар баъзе ҷойҳо мех мефарояд, вале бидуни боришот. дар вилояти суғд дар Хуҷанд санаи 7 март борон меборад, дар кӯҳҳо барф меборад, аммо санаи 8 март ҳаво кам абрӣ бебориш мешавад. дар баъзе ҷойҳо дар шимоли кишвар туман мефарояд. ҳарорати ҳаво рӯзона 13-15 дараҷа ва шабона 3-8 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона то 6 дараҷа сард ва рӯзона то 4 дараҷа гарм мешавад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо таҳсиятиву хонабодиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.